ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Авто ТВ. Мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 19 сентябри соли 2025 навори ҷолибе кардам бари шумо. 100% бардор боварӣ дорам ки видеои имрӯзаи кардагии мо ба шумо маъқул мешавад. хоҳишманд ҳастам дӯстон, касоне ки дар канали мо нав омаданд, яъне ки меҳмон бошен, агар лайк ва обуна шудан фаромӯш накунен. Барои реклама кардани хонаҳои худ ё ки квартира метавонед ки бардорҷоно муроҷиат кунед. Кани дӯстон, ҳамин имрӯз бо ҳамин шарофати шумо мо метавониста бошем то 30,000 подписчика бошем. Якта дӯстон, дастгирия фаромӯш накунен, лайкҳоро хоҳишмандам бизанен. навори ҷолиб имрӯз дар канали Авто ТВ мегзарад. хулас гап зиёд нашаваду тамошоги навори имрӯзара мегзарем. ба эълони якумон дӯстон, эълони якумон чие? Як квартираи фурӯши дигар дар шаҳри Душанбе дар Гипразем аст дӯстон, дар маҳаллаи Навбаҳор 2 мегад, дар ҳамон тараф қарор дорад. Акнун дӯстон бинехтон, домдоми 10 ошёнага аст. худи хона бошад дар 4 этаж. ду дар хона дорад 45 метри квадратӣ. канечкаи маршруткаи 58 ва 6. ҳамин канечка оштаи бардор ҳамин хона айни ҳол 500,000 сомонӣ ака ҳамин апамон гуфтесай неки боз муомила дорад. аз номи канали мо бардоро занг бизанен, муомилаи хубам карда мешавад дӯстон. рақамҳои 30 433 9400. ба фикрам ки як сифрш зиёд шудааст. хуб, бардоро марҳамат занг бизанен ё ин ки дар ватсапш ҳозир бинависонед, афама хушон ба шумо ҷавоб медиҳад. боз боқӣ монда маълумотаро мепурсад. масъалаи обу свет шуда умуман дилтон дур наравад дӯстон, ҳуҷҷатҳоам омода аст. хуб, мегзарем ба эълони дуюммон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Шоҳмансур бардоро қарор дорад. дар ноҳияи Шоҳмансур дар поёни Мавлоно. хонаи бениҳоят нағз дорои 6 ҳуҷра ва як калидори дигар 6 сотиқ ҳавлӣ дора бардоро документални не ки ба фикрам ки 7 сотиқай чанд қай боша бо хитонда бардоро плюс ака 700,000 сомонӣ гуфта истодан, не ки боз муомила мекунем дӯстон. рақамҳои ки сета гузоштагием дар ҳамин се рақам дӯстон, ҳам ватсапай ҳам рақамҳои дастӣ 005 11 30 да бардоро касае ки дар тоҷикистонен метавонед ки айни ҳол занг бизанед. 2 ҳуҷра бо таъмир, 4 ҳуҷраи дигарш бардоро шикатур монтаж кардагие. 700,000 6 ҳуҷрага 6 сотиқ ҳавлира айни ҳол гуфта истодаанд, лекин боз муомилаи хуб аз номи канали мо карда мешавад. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% дӯстон. намарҳамат, агар маъқултон шавад, рафта аз наздик бинехонара. мегзарем ба эълони сеюм. боз як хонаи дигар дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. номи кӯҳнаш боша бардоро Калхозобод дар ҷамоати Шаҳрак мега кӯчаи Озодӣ даму тараф аст. 2 сотиқ замин дорада, ду дар хонаи дигар. ҳолати хонара просто бардоро шумо бинен, баҳо бутен 310,000 сомонӣ айни ҳол гуфта истода акамон. рақамҳое ки тисел аст, ҳам дастӣ ва ҳам ватсап якамон 934 14 0505. марҳамат занг бизанен агар хоҳишмандо хонахарҳо ҳамин дар ҳузуртон барасад дӯстон. ина марҳамат бо тамоми чизу чораш дохил мешавад дар ҳамин 310,000 сомонӣ, яъне ки тамоми чизу чораш хати савдо мекунад. оби доимӣ ҳаст, муомила ҳам боз дорад дӯстон. ба чорум эълон мегзарем. комменти зиёд шуд дӯстон, хонае ки дар ноҳияи восеъ бошад гуфтен. ина марҳамат бардори восебда Ангурбоға хахтон дидагиен. дар савхози Ангурбоғ ин хона қарор дорад дар ноҳияи восеъ. 6 сотиқ замин дорада, 3 дар хонаи дигар. ҳолати хонара просто бинем бардор баҳо бутен хитон. рақамҳои вавилон ҳам ватсап ва ҳам дастӣ ака 988 11 51 11. ҳолати хона коробка нест дӯстон. акамонда занг бизанен. дарахтои мевадиҳандам дорад. метавонед ки шумо агароткорӣ кунед дӯстон. 6 сотиқи дигар боз замин дорад. обу свет ҳастай.
нуқтаҳои хизматрасонӣ бардоро дар наздикӣ шай. мегзарем ба эълони панҷум. эълони панҷуммон чие дӯстон? дар ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи Шайнак ки боз дар хонаи дигар ҳаст дӯстон, як сотиқи дигар замин дорад, ду ҳуҷрага, хонаи заминӣ аст. ҳолатша дидесен сасяни шамихел 265 000 сомонӣ чихел ки дар аввали навор хитон бардоро тамошо карден. дар аблошкаш яъне ки ворид шиден ба ҳамин навори мо, ҳамин хона ҳамон аст дӯстон. дар ҳақиқат 265 000 ду ҳуҷрага. рақамҳои 889 99 0098 889 99 0098 дӯстон марамад занг бизанед. таъмирш бошад бо таъмир, боз муомилааш бардоро анами аккаунт номерошда занг бизанед, муомила мекунем. мега як сотиқи замин дора, ду дар хонаи дигар. ба шашум эълон мегзарем дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам. агар жалка набоша, хоҳишмандам меҳмонҳо якта лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. чунин хонаҳои зебо дар канали мо бисёртар вомехӯрад дӯстон, ҳамагон шумо шоҳид ҳастед. боз як хонаи дигар дар ноҳияи восеъ дар кӯчаи Амиршоев қарор дорад. 4 сотиқ ва 5 дар хонаи дигар. 4 сотиқ 5 комнатага ки бо чунин ремонти нави замонавӣ 430 000 нарх карда истодан. дар кӯчаи Амиршоев аст, дар ноҳияи восеъ. рақамҳои 918 45 39 54 ҳам ватсап ва ҳам дастияка. мактаб ҳастай дӯстон, обсиёд ё мушкилӣ нест, документҳоам омода, таъмирш бошад бо таъмир. хуб, мунтазире, мега фақат ки харидори конкретнира. мегзарем ба ҳафтум эълон. дӯстоне ки айни ҳол дар Хуҷанд ҳастен, дар 27 микрорайон боз як хонаи бениҳоят хуби дигар, хонае ки ремонтш бардоро замонавӣ кардагиай 6 сотиқи замин дорад дар 27 микрорайони шаҳри Хуҷанд назди паспортни стол, яъне ки ҷое ки шумо загран меспорем бардоро. 6 сотиқи замин дорад, ду ҳуҷра бо нархи 415 000 сомонӣ. рақамҳои 928 99 90 50 охираш 99 90 50 928 99. таъмир бо таъмир дӯстон, канализатсиям ҳаст, ҳуҷҷатҳо ҳама 100%. апамонда марҳамат занг бизанед бардоро. ба эълони ҳаштум мегзарем. боз як хонаи фурӯшии дигар дар Душанбе будаст, дар Рӯдаки 2. хонаи заминӣ, ҳуҷраҳош бошад 4та, сотиқаш бардоро 4 сотиқ. 400 000 нарх, ҳар як сотиқ ва ҳар як дар хонада акамон нарх мондааст, 100 000 100 000 яъне. обши 400 000 нарх. рақамҳои 077 86 77 66 марамат занг бизанед. таъмирш бардоро расмҳои даруни хона нест, берунаш ҳаст дӯстон. дарахти мевадиҳандам ҳастай. аз он ҷумла дӯстон шумо метавонед ки агародкорӣ кунед. агародкорӣ карда метавонед боз шумо. оби свет дорад, дар наздикиш мағоза аст, мактабам ҳастай бардоро. ин масъала мушкил нестай. ҷои хуб, ҳамсоя ҳамаш хушвак зиндаги кисан, мега марҳамат, фақат харидорҳо. мегзарем ба эълони наҳумон. шахсоне ки айни ҳол дар ёвон ҳастен, дар чорум савхозаш ёвон бардоро савхози 4 дорад, боз 13 сотиқ замин дорад, 5 дар хона, иборат аз 2 ошёна, детажае бардоро 5 комната дорад. ремонт бардоро средний, яъне ки 100% нест ки шумо бидроим фақат зиндаги кунед. 400 000 нарх, рақамҳои 900 02 70 69 ҳам ватсап ва ҳам дастияка. ҳолат шахай дӯстон, метавонед ки шумо ба ҳисоби коробка ҳисоб карда мегиред. шахсоне ки дар ёвон ҳастен, сотиқаш ҳам бад нестай бардоро, 13 сотиқи замин доштааст. ҳақ ҳамсоя ҳам ба хушвак зиндаги кисан. об ҳастай, светам ҳастай дӯстон. агар харидор бошед, аз ҳамон тарафҳо хонахар бошед, интерес бошад, агар марҳамат бардоро занг бизанед. ба даҳумин эълон мегзарем дӯстон.
шербачҳое ки дар ваҳдатен, шумо хонаи фурӯшӣ дар ваҳдат дар ҷамоати деҳоти Симиганҷ, хона бениҳоят хонаи хуб аст бардору, 6 сотиқи замин ва 4 дар хонаи дигар бо нархи 410,000 сомонӣ. рақамҳои 555 58 66 39 ҳам ватсап ва ҳам дастияка. кухни, кладовка, ҳаммом, ошхона ва ҳоҷатхона ҳастанд. дар ин масъала дӯстон шумо мушкил намекашед. мақсад мо аз чӣ иборат аст дӯстон? хона тайёрай. агар ки харидор бошен, марҳамат занг бизанен. тамоман агар харидор набошен, шербачаҳо хоҳишмандам чикор кунен, ғамшон натен. расидем ба анҷоми барнома. лайк ва обуна шудани худтонро фаромӯш накунед барои реклама кардан. ҳатман метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯи навор буда муроҷиат кунед дӯстон. дар наворҳои баъдӣ насиб боша мегирем, эълон мекунем. ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин вақт бо ман ба дидани навори моро тамошо кардем. ман аз ин миннатдор. то наворҳои оянда. худои ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.